Адгонҷон, салом алейкум. Чӣ дурустми, назми? Ҳаматон дурустми? Худат дурустми? Настроениё назми? Вай шабанги рафтаги ҷои впечатлениш чӣ хел тува? Ва алейкум салом Дигошҷон. Назм, ты дурустми? Настроениём ҷошанда. Кадом впечатленский вообще? Напурс. Ман вообще шоканда. Ман шокам, шок шуда шидиям ҳолям. Шабанги тӯи гуфтиям де. Ҳоли тӯи би. Мой шоки гуфтагит, чиста ҳамон тӯғри, ҳоли мевай обу дастархона бин. Худоя бея бор. Вай. Нодида чиро дида гуфтаги бар ин гапо ҳастку? гӯшна рафта, гӯшна ондам тӯй. Тоба. Чӣ мехоҳи тӯй кардан, тӯй накун буд? Дастархон холи анҷоми худашон бе. Хурем султанбой анҷом пештиян. Ман ҳайрон ҳайшин хеле одамова. Нагӯ. Чи ҳамна заметка кадими? Нагӯ. Бутун ашаланг де. Дастархон бутун хоб холи ҳичи нест. Ягон чӣ хӯрам гӯи ҳичи нест. Ин номаш тӯй. Қойда тафиқ кудо амихи анҷом пешта мебиёдми? Ҳаде. Шарманда де, шарманда. Нагӯ, манам дидам. Бу ҳамон дугони чаловатам ки дига абзос шудми? Ҳозир? Гуфтам ҳайми? Келна, майлаш хай, келна ундан се гапшон ҳайсо. Майлаш, давай. Се гуфтам ҳай. Чӣ не, ман просто гуфтам ки чӯ ҳамин чалово ки дигар мезинид гуфтам. Боз вай шумои ғайбат мекунад рафта як кас дигар ба. Чалов? Кадом чалов? Вай хе чалов не. Чалов. Дуруст газанид. Чалов. Вай чалов не. Се чалов мекунад? Кима чалов мекунад? Будаги шудаги гапа гуфт. Чизе чишмомо ки дидим, ҳамана гуфтаст. Чалов. ҳамин чоли ки дигар каса шумо ки омда ғайбат кардиш деги буд, ҳамхай рафта шумо як кас дигар ба ғайбат када мешнад. Вообще хушам намехи одамова. Ман ба инҷо донагӣ накунӣ? Эй дапи кортон шавед? Ман ба гап ёд метид, кор ёд метид? Ман худам медонам. Ай чалов палов не, ҳичи не вай. Эй, дапи кортон шавед? Инҷо ман ба кор ёд метиду, гап ёд метиду. Политсияю. Ман қайноми, шумо қайноми? Бевед, ман ба кор ёд метидам не. Ман худам медонам чо каданам. Ҳич кортон нест инҷо омда ман ба гап ёд метиду, ун ту кунид мегӯяд. Намекунад вай хе инсон не. Чалов палов намекунад. Ты назми ты? Аҷидани фуромдими? Ман вай меасар ки гаргоса гибда. Айсони доношгири ҷанҷол бигузашт. Майлаш сони гап мезанем гуфтам. Худаш дилам аздик буд хайрат телефон кирди. Ҳамин чалов ишта мемонад. Чӣ ҳамин чалов буд? ҳамин чалов монд. Ҳамин тӯй гап зад яхе. Анҷоми тию, мӯйтию, кавшота гап зад. Ҳама ки ҷой ки дигиту вай миҷа часпондагию гуфта. ҳама хешота гап зад вай мотор даду дартиду ҳамаша чаловга буромад. мехоҳи ҷанг кардам. Ман гуфтам то худо наметарси чӣ чалов буди? мехоҳи чалов монди гуфтам. ту намедони ку? мехоҳи ҷанаш бизадам. азилашони кучуку. келнашки вақавақасони мин ҷанга сар карди. гуфтам безори чалови безори ҷанг гуфтам. солҳои 2019-2020 ман нянечка шуд кор мекардам духтаро хонаба. барки кӯдакҳои майда доштам. ягон ҷо буромада кор карда наметонистам. неки дасти шаварам нигоҳ карда иштам баям тоже не хотелось. мехостам кор кунам, камтарак доходи даромади худам дошта бошам ва бовар мекунед ҳам қадар қиин буд. кӯдаки як аз катишиштан нигоҳу бин кардан то вай омада гирифта рафтанш чӣ қадар хавотир мештам. ман духтаро неки баъди ин соли 2022 ман ба компанияи фабелик омадам. ҳозир боша духтаро кӯдакҳои худам ман нянечка мемонам. шароитам мерасад ки ман нянечка ва пултияму кӯдакҳои мана хушро нигоҳ кунад. ва боз ҳар 21 рӯз зиёда аз 18000 сомонӣ ман ош мегирам. худо ба ҳазор бор шукр ки ҳамин кор беҳтарина ман ёфтам. духтаро ҳеҷ кас хоҷаи не аз ягон чи ба мувоима зер намекунад. мисол вақте холигиён ба кор мекунем графикои свободни донистани забони русӣ лозим нест. ранги пешина буромада каша ба каша фурӯхта гаштан дар кор нест. духтаро агар хоҳен кор кардан баробари мо биёин ҳамроҳи мо кор кунед. ҳамин номери ватсапи ман ҳамаша шумо ба ёд метиҳам дастгирӣ мекунам.